Салом алейкум бародари азиз. Аксияи соли нави давом дорад. То 9 январа далши бисёри телефонҳо арзон кардагем. 35-40% телефонҳо, 35-40% телефонҳо аз 1500 рубл то 3000 то 3500 рубл арзон шудагиай. Барои фаҳмидан кадом моделҳо дар аксияи метавонед ки дар номерое ки дар охири видео нишон дода мегзарам ҳамон номерҳо да занг зане ёки ватсап да нависе ки чӣ телефону аксия дар суратша партоем мо шумода мепартоем. Ина барои мисол ҳозир просто нишон дода мегзарам якчандташа ҳамаи и аксиёро агар нишон дода гузарем видео 5-6 минут беша барои ҳамин кӯтоҳ мегирем. Касе да интерес набоша просто ватсап да инам номерҳо да менависем мо шумо да чӣ телефони аксияи ана чӣ мекунем. Ина ин номерҳои мо аз 3 та номера авиакасса ҳам дорем билетҳо бо нархҳои дастрас. Ина барои мисол мегӯем ҳозир А35 телефоне ки 26000 буд нархш дастрас буд таки так 26000 буд кардемаш 24000 рубл барои мисол. Ана телефоне ки ана чия А15 А23 бахш А23 ана 4 ба 1616990 рубл буд 15000 рубл кардемша. Телефоне ки 30000 буд 27500 кардем Samsung S21 нархша бинеда нархш чихе нархи интересния 30000 буд телефони S21 30000 буд нав пачка кардемш 27500 бародаро бовар кунед нархҳои ҷигара. Ана 8000 A11 Samsung A11 бисёри ҳам мепрсидастиян интересоваться кардастиян 6000 рубл шудаги 8000 рубл телефон 6000 рубл бо беғарзи стекло чихолшам туҳфа карда мешавад. Бисёри телефонҳо бародаро 30-35 то 40% где-то бисёри телефонҳо аксия данам фаҳмиданӣ ки бошен номерҳоро нишон додам. Навоз я бори дига нишон дода мегзарам ҳамин номерҳо да ватсап да менависен чӣ телефонотон дар аксия мо шумо да суратҳошона мепартоем ҳатман да тагошон ҳамаша ҳам аксия нархш ҳам нархи кӯҳнаш нишон дода мешавад бародаро. Ана ҳамин номерҳои моай адреси мо метрои Сходинская торговый центри Оранжевый мир 4 этаж авиакасса ҳам дорем билетҳо бо нархҳои дастрас. Ина номерҳо 1 2 3 та номер. Саломат боше ва худо нигаҳбон барори кор.